салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. Шарҳи даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якумро манзуратон мегардонем. Бо мо бошед. даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум хеле ҷаззоб сурат гирифт. чун акнун мо ба марҳилаи ҳалшавандаи чемпионат наздик шудан мегирем. пас аз 7 даври дигар маълум мешавад ки кадом дастаҳо ба Лигаи олӣ мераванд ва кадом дастаҳо ба Лигаи дуюм ва киҳо дар чемпионат боқӣ мемонанд. талошҳо нав оғоз мешаванд, рақобатҳо ба қавле зуртар мегарданд ва ҳеҷ бозие саҳлу сода барпо нахоҳад шуд. аз ин рӯ равед ба майдонҳо ва дастаи дӯстдошта ё худ минтақаву маҳалли худро дастгирӣ кунед. даври 15-уми чемпионат тағйиротҳои ҷиддиро дар ҷадвал роҳандозӣ кард ки дар ин нашр мегӯем. ҳама ҳушу ёди ҷомеаи футболии Лигаи Якум дар ин давр ҷониби бозии дастаҳои Ҳулбук ва пахтакори Ҷаббор Расулов буд. медонед чаро? Ҳулбуки Восед чанд даври охир дар мавқеи дуюми ҷадвал буд ва 2 давр қабл ин маконро аз даст дод ва акнун барои ҷои аз даст рафта тамоми нерӯи худро сарф мекунад. ӯ як хона поён аз Равшани Зафаробод аст ва ҳам Равшану ҳам Ҳулбук 33 холӣ доранд ки бо бартарияти голҳо Равшани Зафаробод аз Ҳулбук боло меистад. аз ин рӯ Ҳулбук барои баргардонидани мавқеи худ талош менамояд ки ин навбат қарор буд дар муқобили пахтакори Ҷаббор Расулов ғайри ғалаба ҳеҷ натиҷаи дигарро ба даст наорад. пахтакори Ҷаббор Расулов бошад дар бозиҳои сафарӣ заифтар ба назар мерасад. аз ин рӯ Қаноат Латифов аз ин чиз як нав истифодаи кул бурду пахтакорро дар майдони худ шикаст додан хост. бозии дастаҳо хеле ҷаззоб сурат гирифт ва ҳамлаҳои пайдарпайи восегиҳо воқеан бачаҳои пахтакорро хаста намуданд. голҳои зиёд нашуд, вале дастаи ташнаи ғалаба пирӯз омад. даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бо иштироки дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе ва пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд баргузор гардид. дидори дастаҳо ба хотири зери таъмиру тармим қарор гирифтани варзишгоҳи марказии ноҳияи Восе дар варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб баргузор шуд ва мухлисони зиёд бозии мазкурро тамошо карданд. дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе дар бозии имрӯза бештар ба футболбозони эҳтиётӣ такя намуда то дақиқаҳои 40-уми бозӣ ба натиҷаи дилхоҳ ноил нагардид. Ҳулбуки ноҳияи Восе ба ҳайси мизбон танҳо дар дақиқаи 40-уми бозӣ бо талошу такопӯи ҳамлавари даста Зокир Фузайлов ба кушодани ҳисоб даст ёфта дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи Ҳулбук ба итмом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд. баъди иҷрои як ҳуҷуми тезкор нимҳимоятгари Ҳулбуки Восе Шараф Саидов голи навбатии худро дар чемпионати имсола ба нишон расонид. бо гузашти вақт дастаҳо чанд маротибаи дигар имкон доштанд ки ба дарвозаи ҳамдигар тӯбро ворид карда ҳисоби бозиро тағйир диҳанд, аммо дар дақиқаи 86 баъди партофти Зокир Фузайлов нимҳимоятгари канори чапи дастаи Ҳулбук Наҷмуддин Шамсиддинов голи сеюми Ҳулбукро дар бозии имрӯза ба тури дарвозаи рақиб ворид намуда ғалабаи комили дастаро таъмин намуданд. ҳамин тариқ бозии дастаҳои Ҳулбуки ноҳияи Восе ва пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов бо ҳисоби 3-0 бар нафъи соҳибони майдон дастаи Ҳулбук ба итмом расида шогирдони Қаноат Латипов роҳи худро барои дарёфти рохати Лигаи олӣ идома медиҳанд. дирӯз дастаи Динамо аз дастаи Ҳосилот ва дастаи Паншери Ҷалолиддини Балхӣ дар майдони худ аз дастаи Зафаробод Равшан шикаст хӯрд ва онҳо 3 холӣ аз мо дур шуданд ва имрӯз фақат танҳо ба мо ғалаба лозим буд. бинобар ҳамин ҷиддӣ тайёр шудан ба бозӣ ин вазифаи асосии мо буд ва маҳз ҳамин буд ки инро шогирдони ман дарк карданд. гарчанде ки мо дар майдони Равшани Кӯлоб мо бозӣ кардем, мо худро ҳамчун дар хонаи худ ҳис кардем. вақте Ҳулбуки Восе барои баргардонидани мавқеъ мубориза мебарад, ин мавқеъ ҳоло моли Равшани Зафаробод аст. яъне Ҳулбук барои мавқеи Равшани Зафарободро соҳиб шудан мубориза мекунад. акнун ба гумони шумо Равшани Зафаробод ин манзили тиллоиро аз даст додан мехоҳад?
ман ҳаргиз намехоҳам. Аз ин рӯ ҳар бозе барои ин даста чӣ муқобили дастаҳои сус ва чӣ муқобили дастаҳои боқувваттар мисли финал сипарӣ мегардад. Бозии дастаҳои Равшани Зафаробод ва Панчери Румӣ дар майдони марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ баргузор шуд ва Равшан тамоми нерӯу захираҳои худро дар ин бозӣ сарф кард то натиҷаи мусбат ба даст биёрад. Панчер низ дар майдони худ ва дар маҳзари мухлисони бешумораш хол аз даст додан як су ҳадди ақал шикаст хӯрданӣ набуд. Дастаи шимоли кишвар фурсатҳои зиёди голзанӣ дошт ва аз чандтои он истифодаи самаранок ҳам бурд. Панчер низ ба ҳар ҳамлаи хатарзои Равшан кӯшиш мекард ҷавоби арзанда диҳад. Хулас натиҷаи бозӣ сатҳи дастаҳоро нишон дод ва дастаи аз рӯи сатҳ зурдтар ғалаба кард. дар даври 15-уми чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тимҳои Панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Равшани Зафарободи ноҳияи Зафаробод дидор анҷом доданд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Балхӣ сурат гирифта ба нафъи дастаи меҳмон ба поён расид. ёдовар мешавем ки ин маротиба низ тими Панчер дар хонаи хеш аз рақиби пурқувват дастаи Равшани Зафаробод ноком гардид. ҳамин тариқ шогирдони Раҳматулло Фузайлов аз ин сафар бо 3 имтиёз ба хонаи худ баргашта мавқеашро дар ҷадвали чемпионат боз ҳам мустаҳкамтар намуд. ҳисоб дар нахустин нафасҳо аз зарбаи ҷаримавии 11 метра кушода шуд. бозингари рақами 20 дастаи Равшан аз уҳдаи иҷрои зарбаи 11 метра набаромад. футболбози дигари ин тим Бахтиёр Зарипов фурсати муносибро истифода намуда ҳисоби бозиро кушод. дар идомаи рақобат футболбозони дастаи Равшан боз ҳам ҷилави бозиро ба даст гирифта бо задани голи дуюм шарафёб гардиданд. муаллифи гол бозингари рақами 18 Ҷаҳонгир Алиев гардид. қисмати аввал бо ҳамин натиҷаи 0-2 ба анҷом расид. ҳарчанд дар пайти дуюм бозингарони ҳарду ҷониб ҳуҷумҳои хафнокро дар назди дарвозаҳои якдигар созмон медоданд, вале касе ба задани гол комёб намегардид. ҳамин тариқ вохӯри имрӯзаи ин ду даста бо ҳисоби 0-2 ба фоидаи тими Равшан хатм шуд. мавриди зикр аст ки айни ҳол дастаи Панчер дар ҷадвали мусобиқа дар ҷои 8-ум бо касби 14 имтиёз мавқеъ дорад. дастаи Равшани Зафаробод бошад баъд аз тими Регар Тадаст бо касби 33 имтиёз дар ҷои дуюм қарор дорад. дар ин давр мо дидед ки бозӣ дастаи Равшани Зафаробод яъне дастае ки дар дуюм ҷойгир буд, инро қабул кардем. бозӣ хеле хуб шуд, мо аз бачаҳо розием, хеле бозии хуб кардан. он нақшҳое ки мо дар тамринҳо дода будем ба онҳо ва дар пешаи бозӣ гуфта будем, вайҳо иҷро кардан. фақат як чиз гуфтанем ки ба онҳо чӣ нарасид, яъне маҳорати футболӣ, яъне маҳорати олӣ ба забони умуми ҷаҳонӣ гирем, класси футбол нарасид ки онҳо он шансҳое ки мо доштем истифода баранд. бозӣ хуб кардан бачаҳо дар дасти мо буду, лекин гол задан касе гол назанад. ин на як бозӣ аст, чанд бозӣ аст ки бачаҳои мо гол зада наметавонанд. аз ҳамин сабаб дастаи Равшани Зафаробод ғолиб омад. рости гап аз ним зиёд ҳайати асосии бозингарои даста аз моҳи май аст ки дастаро тарк карданд. бозӣ ондаамон дастаи Регар кардӣ, ҳаракат мекунем, бозии хуб нишон тем. Мисли амирӯза бозӣ хеле хуб буд, ҷолиб буд. Прежде всего хочу поздравить игроков, болельщиков команды Равшан Зафаробод с победой, с тяжелой. Ребят предупреждал, что легких игр у нас не будет. Немножко в психологическом плане тяжело ребят настраивать. Они 3 игры подряд выиграли, небольшая эйфория. Сказал, что, ребята, эйфория должна быть в конце сезона, когда решите задачи, а потом поймаете эйфорию, будете в отпуске отдыхать и наслаждаться. К сожалению, в этом плане есть проблемы. Ну, будем исправлять, делать выводы, улучшать свою игру, потому что в дальнейшем нам каждая игра как золотое очко, так что у нас борьба и задача будет тяжело. Мы будем делать выводы, улучшать игру и добиваться положительного результата. Сложно в этом сказать, замена не усиливает игру, а получается, что выпускаем свежих игроков, хотим, чтобы они помогли. Из-за лишнего волнения ребята все-таки такой школы нет, у ребят такого класса мастерства, чтобы выйти и помочь ребятам. К сожалению, скамейка немножко, у нас скамейки не хватает, тяжело приходится. Но я думаю, через тренировки, через работу улучшим. И я думаю, в будущем ребята будут выходить и помогать обязательно.
Следующая игра Сарой Камар принимаем дома. бозиҳои дигари даври 15-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум он тавре сурат гирифтанд ки интизориашро надоштем. Масалан, ягон нафар интизор дошт ки Регар Тадас Ваҳдатро бо ҳисоби 2-0 мағлуб мекунад. Масалан, ман бовар доштам ки Регар ҳадиақал 7 ё 8 гол ба дарвозаи Ваҳдат ворид месозад. бозии ҳосилот ва Динамо низ хеле пуршиддат сурат гирифт. Динамо чӣ гуна гуфтем ба сатҳи худ бармегардад. онҳо дар майдони худ дастаи ҳосилотро азият доданд, вале як пеналти тақдири бозиро бар суди дастаи Фархорӣ ҳал намуд. Исфара бошад ниҳоятан аввалин ғолибияти худро дар таърихи як мавсими чемпионат сабт кард ки бо ҳисоби 1-0 Сарои Камарро мағлуб намуданд. барқчии Ҳисор Моҳири Ёморо дар майдони Ёвон бо ҳисоби 3-0 мағлуб сохтааст. ҷадвали чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум баъди даври мазкур он қадар тағйирот надорад. чӣ ивазшавие ки ҳаст танҳо дар рақамҳои холӣ дида мешавад ва мавқеъҳо бетағйир аст. Регар Тадас лидери ҷадвал бо 39 хол боқӣ монд ва баъди ӯ Равшани Зафаробод бо 33 хол меистад. ҳулбуку ҳосилот низ 33 холӣ доранд ва танҳо бо тафовути голҳо ҳулбук дар мақоми сеюм асту ҳосилот дар ҷои чорум. Динамо бо 9 холи кам аз ҳосилот мавқеи чоруми ҷадвалро бо 24 хол ишғол намудааст. барқчии Ҳисорро ғолибияти охирашон мисле ки наҷот дод ва онҳо бо ин пирӯзӣ аз хавфи рафтан ба хонаи аутсайдерон эмин монданд ва ҳоло бо 18 хол мавқеи шашумро сазовор гардиданд. Сарои Камар ғайри интизор аз Исфараи Бақавле Сус шикаст хӯрд ва дар мавқеи ҳафтум бо 16 хол боқӣ монд. агар онҳо Исфараро мағлуб месохтанд, ҳоло дар ҷои Барқчӣ дар мавқеи шашум буданд. Паншер бо 14 хол дар мавқеи ҳаштум, Пахтакор бо 13 хол дар мавқеи нӯҳум ва Ваҳдат бошад бо 12 хол ҳамсояи наздики дастаҳои аутсайдер аст. Моҳир бо 9 холу Исфара ниҳоятан бо 3 хол дар поёнтарин мавқеъҳои ҷадвал маскан гирифтанд. бозиҳои баъдии чемпионат дар даври 16-ум боз ҳам шадидтар сурат мегиранд. дигар ҳамаи бозиҳоро минбаъд бозиҳои марказӣ унвон медиҳем. Пахтакор барои мавқеи худро дар миёнаҳои ҷадвал нигоҳ доштан Исфараро дар майдони худ шикаст додан мехоҳад ва ё Исфара акнун ба андешаи аз хонаи охирин баромадан афтод. Барқчӣ бошад дар майдони худ дастаи Бақавле ҷиддитар ҳулбукро қабул менамояд. Сарои Камари 5 бошад ба вазъи ҳоло на он қадар хуб ба хонаи яке аз дастаҳои беҳтарини ҷадвал Равшани Зафаробод меравад. ҳосилот ин навбат бозии сабуктар дорад, чун ба майдони онҳо Моҳири Ёвон меҳмон мешавад. Динамо ба шаҳри Ваҳдат меравад ва охирин бозии даври мазкур дар майдони марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ миёни дастаҳои Паншер ва Регар Тадас баргузор мешавад. дар рӯйхати нишонзанҳо ин навбат низ он қадар тағйирот нест, чун ҳоло ҳам Далер Шарифов бозигари Пахтакор бо ҳамон 13 голи пештараш дар мавқеи аввал аст ва Шавқати Отам аз Регар Тадас бо 10 голи қаблиаш дар ҷои дуюм. тағйироти чашмрасе ки дар ҷадвал ба вуқӯъ омад, ин шумораи голҳои худро ба Шавқати Отам баробар сохтани бозигари Равшани Зафаробод Бахтиёр Зарипов мебошад. Диловар Ғаниев аз дастаи Регар бо 9 гол мавқеи чорум ва Абдуфаттоҳзода Худоидод аз дастаи Динамо бо 8 гол дар мавқеи панҷуми рӯйхат аст. дигар ҳеҷ тағйироте нест ва ҳоло бозиҳо идома дорад. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.